агар касое ки шаҳрвандии Россияро доранд, вале дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошанд, агар вале аз 10 квадрат ки зиёд шид, аллакай 700 сомон зиёд мешавад. 3 моҳ ҳақ доранд ки дар Федератсияи Россия бестанд. Ширкати дорувори Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кунед. Тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, оиди як қонуни нав дар Федератсияи Россия ки ба шаҳрвандони хориҷӣ тааллуқ дорад суҳбат мекунем. Дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Бисёре аз тамошобинони канали мо як савола бениҳоят зиёд ба мо пешниҳод мекарданд ва ин қонуни нави Федератсияи Россия метавонад ки ба ҳамун савол ҷавоб гардонад. Яъне касое ки соҳиби двойное гражданство мебошанд, оё мобилизация ба ӯ касо тааллуқ дорад ё ин ки не. Дар ҳолате ки яке аз шумо агар двойное гражданство дошта бошед, вале агар дар Федератсияи Россия хизмат кардагӣ набошед, дар учёти военни хитона мондагӣ набошед, мобилизация барои шумо тааллуқ надорад. Вале агар дар ҳолате ки двойное гражданство дошта бошед, дар Федератсияи Россия агар хизмат кардагӣ бошед, вақтона офитсер запас борин ба қайд гирифтагӣ бошед, ҳамин қонуни нави президенти Федератсияи Россия ба шумо низ тааллуқ дорад. Бо дараҷа як чизи дигара қайд кардан мумкин аст ки агар касое ки шаҳрвандии Россияро доранд, вале дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошанд, агар ба ин шахсиятҳо низ ин қонун тааллуқ надорад. Танҳо ба касое тааллуқ дорад ки соҳиби шаҳрвандии Россия мебошанд, дар Федератсияи Россия хизмат кардагӣ ҳастанд ва хичона офитсер запас ба қайд гирифтагӣ ҳастанд. Ана ҳамин гуна нафарон наметавонанд ки аз қаламрави Федератсияи Россия берун бироянд. И буд як камтарак маълумот оиди нафароне ки двойное гражданство доранд. Ба ҳамин хотир гуфтанием ки касое ки соҳиби душаҳрвандӣ мебошед, шумо озодона метавонед ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар карда биёед ва идомаи кору фаъолияти хитона дар инҷа давом бидиҳед. Дар инҷа ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам, касоеро ки ҳуҷҷатош буд шидагӣ боша, границаи Қазоқистон бигзаред ва барои границаи Қазоқистон гузаштан ба шумо як бародари хидмат тавсия метиҳам, инами рақамҳода занг бизанед, ҳатман айноми гап занед, назар ба дигар ширкатҳо бо нархи арзон худо хоҳад шуморо ба граница бурда мерасонад ва боз меёратон. Касое ки дар Москва ва Московский област қарор доред, занг бизанед, муроҷиат кунед, барои дуруст кардани ҳуҷҷатотон кӯмактон мекунам. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Касое ки тамошо кардесен, ҳатман дар канал обуна бишен, ҳама рӯза хабарҳои нав аз канали мо дастрас карда метавонед. Музыка нависондай. Ассалому алейкум. Метавонам патенти Москваро проделит кунам. Граница нарафта, трудовой надорам. Агар ягон совети хуб битемон. Жду ответ. Мутаассифона бе трудовой договор ты наметавонӣ ки патенти хита проделит кунӣ. Дар ҳолате ки ты официально кор мекунӣ, новобаста аз ӯе ки дар кадом шаҳри Россия қарор дорӣ ва трудовой договор дошта бошӣ бо корхонат, як моҳ пешакӣ метавонӣ ки ба ФМС муроҷиат кунӣ ва патенти хита бе гузаштани граница проделит кунӣ. Таҷик нависондай. Ассалому алейкум Сорбон, як савол доштам. Агар соҳибкор бошӣ, лекин барои патент кардан оё аз рӯи квадрат ҳисоб мекунанд ё аз рӯи метр, масалан 1.5 д3 ва баъд магазин андозаш чӣ хел аст, навис чӣ хел аст, аз кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмонед. Нафароне ки соҳибкори инфиродӣ мебошанд ва ё патент меспоранд ва барои мағоза дар назар дошта бошӣ, агар аз рӯи квадрати ана ҳамун точкаи худат муқаррар мекунанд. Ҷаборова нависондай. Ассалому алейкум ака, ман кредит дорам, бо документ надорам, ба Тоҷикистон рафтам метавонӣ ба Тоҷикистон омада, вале як гапае ки дар ҳолате ки ты дар аэропорт ҳозир мешавӣ, дар таможни ҳолатҳое мешавад ки рейд мерава ва агар ки ягон ҳуҷҷат талаб кунанд, аз ҷумла регистратсия ё ки патент, агар пешниҳод карда натонӣ, метавонанд ки дар онҷа запрет на въездат кунанд. Вале барои кредит доштан, агар ки ты сари вақт спорида иста бошӣ, ба Тоҷикистон биёӣ ва бо баъди 1 моҳ ё ки 2 моҳ ба Россия сафар кунӣ, дар ин ҳолат ягон мушкилӣ намешавад.
вале агар ки пула дига пардохт накунӣ пул фоиз мехӯра ва боз метавонад ки запрет навиздед кунанд барои пардохт накардани қарз. Nice Music нависондай: ака ҳамин саволи мада илтимос ҷавоб диҳед. Ман Россия транзити 3 моҳа омадагием. 2 моҳаш гузашт. Граница гузарам барои патент кардан обратно мемонанд ё ки Тоҷикистон рӯй мекунанд. Пешакӣ Раҳмат ака. Аз рӯи қонунгузории Федератсияи Россия касое ки дар мигратсиони карта транзит ё ки гости ба қайд мегиранд 3 моҳ ҳақ доранд ки дар Федератсияи Россия бестанд ва вақте ки ай Россия берун мебироянд бо то муддати 3 моҳа ҳақ надоранд ки бидироянд. Ахмедов нависондай: ассалому алайкум ака, ман 2 моҳ шид регистратсия надорам, не ки патент ман меспорам, мара штраф мекунанд. Гӯш ки боди хат, барои патент надоштан одама депортатсия мекунанд, вале барои регистратсия надоштан видварения мекунанд. Фарқияти ё ҳамин қадаре ки видварения солуш камтар мебошад ва депортатсия солуш бисёр мебошад. Тамом. Хакер нависондай: ака ҳамун саволи мада ҷавоб надоден. Ман бояд то 15-уми дигарира граница бигзарам. Несовершеннолетним раҳо махкаман, чихе кунам ака, мара депорт намекунанд ака, ҷавоб де илтимос. Пешакӣ саломат бошӣ. Чихеле ки дар давраи карантин буд президенти Федератсияи Россия ба ҳама иҷозат додагӣ буд ки дар Россия бимонанд бе документ, вале айни ҳол ӯ хеле қарор буромадагӣ нестай ва граница низ маҳкам нестай. Границаи Қазоқистон як гузаргоҳи хуча кушода мондагӣ барои рафтуомад кардани шаҳрвандони хориҷӣ. Метавонӣ ки ай ҳамунҷа истифода кунӣ. Муҳибулло нависондай: ака пас аз мобилизатсия дар видеоҳот гуфтагӣ ки ба ҷанги дигар давлат наравед, вагарна дар Тоҷикистон ҷазо дорам мегӣ. Агар Россия маҷбурӣ бара ҷанг ба ҳукумати Тоҷикистон моро баргардонида метавонад аз ҷанг. Агар аз тарафи Россия ба ҷанг наравем, ҳукумати Россия ҳам ҷазо метиҳад. Пас мо чӣ кор кунем? Агар аз тарафи Россия даъват кунанд ба ҷанг, ман хизмат кардагӣ нестам дар ягон ҷо. Тира ягон кас маҷбура ки ба ҷанг намебара. Аввалан ин ки қонун тааллуқ дорад ба нафароне ки соҳиби шаҳрвандии Россия мебошанд ва дар Россия хизмат кардагианд ва чона офисер запас мондагианд. Ту шаҳрванди оддӣ, тимболе ки хизмат кардагӣ нестӣ, гражданини Россия набошӣ, тира ягон кас маҷбура ки ба уҷа ҷанг намебара. Файз нависондай: салом ака, зинда бошӣ. Савол: ака кредит бигирӣ дар Россия, Тоҷикистон биёй ва дар Тоҷикистон наспориша, ба ҷои зиста мактуб меояд ё ки не? Раҳмат. Чихеле ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ту пагашенита пардохт намекунӣ ва ба хоната меоянд бо тариқи суд пула мегиранд, дар дигар давлатҳоро ҳам ҳамин хел мебошад. Бале. Азиз нависондай: ассалому алайкум бародар, муҳоҷирони тоҷик бе гражданствои Россия метавонанд хона бихаранд? Бале, хона харидан ягон мушкилӣ надорад, агар ки шаҳрвандии Россияро надошта бошӣ. Мага нависондай: ассалому алайкум ака, ман просто як муҳоҷирам, ба патент кор мекунам. Меган касеро бихапанд мебаранд ҷанги Украина ва Россия мебаранд мекунанд. Ростай акаҷон, ҳамин хеле гап ҳаст дар байни муҳоҷиро ки тошто касое ки ҳуҷҷат надоранд, вақте ки дар рейдҳо дастгир мекунанд ва ба шуъбаҳои милитсия мебараншон, даво ду вариант мемонанд ки мисоли ё ҷанг мера ё ки депортатсият мекунем, баъд муҳоҷиро хучон вибр мекарданд. Лекин ба ҳар ҳол дар чӣ ҳолате ки набошен, дар ягон давлати дигар ба ҷанг нарен. Мақсад ки дар дигар давлат ҷанг кардан ягон хубирам надорад, ягон манфиат ҳам надорад. У ду сумпуле ки метавонтон дар ҳамин Тоҷикистон ҳам кор кунӣ, ҳамуро меёвӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.